имрӯзҳо дар тамоми ҷаҳон олимону мутахассисони соҳаи тиб барои пайдоиши роҳҳои табобат ва бартараф намудани COVID-19 дониши худро ба кор бурда тадқиқот мегузаронанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари соҳаи тандурустӣ кормандони сохтору мақомотҳо низ новобаста аз шакли фаъолият дар пешгирии ин вабои аср ҳиссагузорӣ менамоянд. бо мақсади ҳифзу ҳимояи саломатӣ, таъсир расонидан ба маърифати зиддивирусии сокинони шаҳру деҳоти Конибодом, масъулини сохторҳои таркибӣ вазорати корҳои дохилӣ, кормандони милитсия ва хадамоти давлатии оташнишонӣ дар якҷоягӣ бо дигар сохторҳои ҳукумати шаҳри мазкур тадбирҳои безараргардонии оммавиро амалӣ намуда корҳои фаҳмондадиҳӣ пурзур карда шуданд. дар ин самт се нақлиёти хизматии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ва як воситаи нақлиёти сӯхторхомӯшкунӣ сафарбар карда шудааст. агар нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ тавассути дастгоҳҳои садодиҳанда эълони тавсиявӣ ҷиҳати ҳифзи саломатӣ ва чораҳои эҳтиётиро дар байни аҳолӣ паҳн намоянд, бо истифода аз нақлиёти махсуси оташнишонӣ корҳои зидди инфексионӣ анҷом дода мешавад. яъне хиёбону кӯчаҳо, боғу гулгаштҳо, ҳудуди бозор ва ҷойҳои ҷамъиятӣ бо маҳлули 5% гипрохлориди натрий тамиз карда мешавад. ҳамарӯза самти хизматбарӣ аз ҷониби ситод оид ба пешгирии COVID-19 дар шаҳри Конибодом бо назардошти зарурияти пурзур намудани корҳои фаҳмондадиҳӣ ё безараргардонӣ дар минтақаҳои гуногуни шаҳр муқаррар гардида, қувваҳои милитсия сафарбар карда мешаванд ва дар лаҳзаҳои ҳассосу ногувор милитсия ҳамеша бо халқ аст. чунин тарзи корбарӣ имконияти хуб фароҳам меорад, то ин ки мардум ба ваҳму таҳаллука дода нашуда саломатии худро ҳифз намоянд. таъкид менамоем, ки дар ин самт нақшаҳои давлату ҳукумат барои мубориза бар зидди пандемияи COVID-19 омода аст. новобаста аз корбарӣ бо мароми сохторҳои давлатӣ, ҳукумати мамлакат барои беталафот гузаштан аз марҳилаи ҳассоси бемории сироятии коронавирус мусоидати шаҳрвандонро ҷиҳати риояи тавсияи табибон муҳим мешуморад. хоҳиш менамоем, ки худ ва наздиконатонро аз бемории сироятии коронавирус